Салом алайкум, омадем. Мана Матис бозор. Аз як арӯи дархосту баъзан дархосту ҳаст. Масъалаи Матис ба ҳам бигифтосим. Вагон 2007 Матис мотор 08 899 99 27. Матис 46000 тусем бо савдо мешавад. 46000 тусем бо савдо мешавад. Намудои обшивки дар ду электропакет ҳаст. Намудои салон, намудои сидениҳош този зӯр. Намудои приборо скорост автомат. Намудои приборо мана агар он кунем агар арза мешавад. Так 166000 пробегаш будааст. 166. Так кондиционер нест, су печка ҳай. Кондиционер нест, су печка ҳай. Намудои обшивки дар пушт. Сидениҳо неки ҳаққони този зӯр. Сидени този зӯр. Намудои пушт. Айнич кишода мешадми? Не, айнич кишода намешад. Намудои баллонҳои пушт, протектори зӯр, нас. Обшивкаҳо тоза. Обшивкаҳои даро ҳамаш нас. Торпедаам ҳамто дигар тоза. Документош 24 будааст бо ина. Документош 24, документҳо ҳамаш чоқи нағз. Хуб, ба маълумот такрар мекунем. Матиз вагон 2007 мотор 08 92 899 99 27. Метавонед занг занед савдо кунед гиред. Матизи навбатӣ вагон 2009 50000 гуфтасен. аз номери телефонам ина мегӯем. Ина гуфтасен ки навороти ваяш боиши зӯраш, яъне ки фулаш гуфтасен навороташ. Намудои салон 4 электропакет будааст. Не назар ба озранги 2 электропакет будин, 4 электропакет. Намудои салоно приборо, яъне ки инам печкаш ҳаст. Так ҳозир акон ина бинем чи. Ин чанд қадар пробегаш. Ин 125000 та. 125000 та. Номери телефони инам 899 17 ё 77 Так скорости ин механик. Скорост автоматный механик. Намудои сидениҳош този нағз мана. Сидениҳо вообще гарини. Сидениҳош този зӯр. Намудои обшивка, сидениҳои пушт. Сидениҳои пушт тоза. Намудои торпеда. Баллонош. Протекторш този зӯр бас. Протекторш този зӯр. Ҳозир бояд маълумот такрар мекунем. 27 будааст, 17 не 27. Ҳозир бояд маълумот такрар кунем. 2009 вагон бензин 08. Наворот фул. Нарх 50000 бо савдо мешавад. Номери телефон 899 99 27. Метавонед занг занед савдо кунед гиред. Мана Матизи навбатӣ, Матиз Chevrolet, инаш Калиски. Нарх 60000 гуфтасам, сол 2012. Нарх 2012. Ҳазир наворотҳои нишон додем чи? Ин наворотош чӣ хел? 4 электропакет, блокатеро ҳаст. Скорост автомат будааст. Намудои приборо дигар хесали. Так тозе. Так 99000 пробегаш будааст. 99000 пробег. Кондиционераш ҳай инамда. Инамда уже кондиционераш ҳай. Скоростта гуфтем ки автомат, переключатели ба каминкоям будааст. Мана блокатеро каде. Намудои сидени. Хай сидени комтон манам инҷаш. Ваяш ҳай камбудиш будааст инашамда. Камбудиш будааст.
92 сиденьёи пуш, сиденьёи пуш този нақс. сиденьёш този нақс. пуш бе савдо шудааст. балонҳое гуфтем ки балонҳо нав панаҳои протектораш този зӯр. хуб баъзи маълумоте такрор мекунем. вагон 2012 899 27 60000 гуфтасиян бо савдо мешавад. метавонед занг занед савдо кунед гиред. матизи навбати 2008 вагон мотор 1.0 газ бензин заводской иштаги гуфтасиян. номери телефон 029 0033 49000 гуфтасиян бо савдо мешавад. хуб рафтем салон ба заводской ага газ бензин иштаги гуфтасиян. обшивка намудаем. обшивка 4 электропакет, блокатор, ойнаҳо, переключатели боковинка, пешкаш ҳаст, скорост механик, пробегаш пробег 14000 нишон додааст. пробег 14000 нишон додааст. так намудои сидени сиденьш лимонча баст мана този зӯр. сиденьи пушташам този зӯр. намудои торпеда тоза хавушта шудигош нест. балона протектораш топа този нағз қирош ҳамаш насай. ҳозир бояд маълумот такрор кунем. 2008 вагон мотор 1.0 газ бензин заводской иштаги 029 0033 мана 49000 бо савдо мешавад. метавонед занг занед савдо кунед гиред.